ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. беҳад шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеоҳои моро интизор будед. ҳазор раҳмат ки беҳтарин суханҳоро нисбати мо менависед ва умедвор ҳастам ки имрӯза видеоам писандтон мегардад. тамошобинони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам якчанд чиза дар бораш гап зада дар бораи намин нархош ба шумо маълумотиём. марҳамат бинед, и барои болои говра нами хел поповзадагӣ бахмалои тозада ҳастай. бо инаи намуд аз инаи бинед аз пардавории чиай 3D пардаои 3Dра болои вайда кардагиам болои говрада рӯпшонаки говра бинед чанд намуд 150 сомон, 250 сомон, 200 сомон нархошон ами хеле дӯстони азиз. баъд анам қароқиёям 250, 150 ва 300 сомон ай нархошон. анавай чизо поповзадагиё иҷа то 29 ҳастай 100 сомон, 80 сомон. анам хе туриё барои болои говра. марҳамат 50 сомон анеинаму тунукош бо бинед дар иҷа ҳар намуд ҳаст. кадом намуде ки ба шумо маъқулай. ёдовар мешавам дӯстони азиз ки ҳамаи ҳаминора ма аз вай рӯбарӯи мираж аз корвон ба навор гирифтагием. рӯбарӯи мираж аз раҳиса тарафи оптовӣ иҷада говро ҳастай ҳар хела. нархи умумишона гап мезанам дӯстони азиз ки аз чанд то чанда сар мешава. говра аз 250-300 сомон оғоз мешава нархаш то 750 сомонара доранд дар иҷа дар фурӯш. марҳамат тамошо кунед. касоеда ки дар кор ҳастанд метавонанд ки омада занамин тарафи оптовӣ харидорӣ кунанд. боз ҳам арзон мекунанд. баъд як подписчик пурсида буд дӯстони азиз ки ҳамин говроҳо ҳангоми ба почта равон кардан чанд кило мебироянд. ман имрӯз ҳамин махсус ҳамин савола додум ба нами худи фурӯшанда ки чунин ҷавоб доданд ки аз 6 кило аз 5 кило говра сар мешава то 12 килора мебироя. баъзан говраҳои анамин кандакорӣ карда шуда ҳам сабукак доранду ҳам бо баъзеош калону вазбинанд то 12 килора. марҳамат бинед. касое ки мехоҳанд ки ба русия равон кунанд дар назар доред ки анами қадар вазн дорад говраҳо. ина бинед 750 сомон. ба фикр ман ин кандакори калонай бисёрам хушрӯванд. чиқеле ки гуфтам нархошон аз анами 250 сар мешава то 750 сомон. 300 сомон дора, 450 сомона дора. баъд кадомеш ки ба худи шумо писанд меоя метавонед ки омада интихоб кунед ва баъдан харидорӣ намоед. иҷада бо ваям соз мекардиян говроҳое ки аз хона меоранд барои соз кардан. ина марҳамат реставратсияи говроҳоям мекардиян дар иҷа. ман хостум рақами телефони анамин фурӯшандара дар экран монум ки шумо ягон савол тиед, вале афсӯс ки розӣ нашиданд. гуфтанд хеле кормон зиёд аст ва дар ҳар занг ҷавоб дода наметавонем. барои ҳавай дӯстони азиз камака кам бошад ман видео кардам то ин ки шумо дар бораи ҳамин нарху навои ҳамин чизои кӯдакона бохабар бошед. видеои мо давом дорад. дар иҷа ҳозир ман мебелорам нишон метиҳам, баъдан каляскорам нишон метиҳам. бисёре аз подписчикони мо хеле бозпурсон шуда буданд, вале мутаассифона ва ҳамин хе вақт набуд ки ҳаминора ма ба навор гирам. инак ҳозир ки ҳамин вақт даст дод мода, имрӯз ман омада ба навор гирифта истодам ҳамин чизои дар кории шумора дӯстони азиз. ана ин намудо ҳастай нархошон ҳархелаяй. баъд ҳамин бисёриё калибели анамин вая мепурсанд. светкати 750 сомон аз 750 сомон сар меша то 1500 дӯстони азиз. ино анам хе бесветан 500 сомон 400 сомон ам хеле нархошон. баъд каляско ҳастай. каляско дӯстони азиз аз 350 сомон сар мешава.
нархошон набинед то ба фикрам 2500 сомона. ина марҳамат ин майдачо анами 350-400 сомона. аз сабабе ки бор хеле зиёд буд ва ҳар яктаи анамин напурсида наистодуму умумии нархша пурсон шудам аз худи фурӯшанда то ин ки онҳоро низ нороҳат накунам. набинед 750 сум 500 сум манам хеле нархҳои коляскаҳо тамошо кунед ва каседа ки зарур аст, касе ки харидорӣ кардан мехоҳад метавона омада бо нарх наво карда арзон карда харидорӣ намояд. ина бинед чӣ хушрӯ коляскаҳо бромадагай, ҳам рангошон ҳам мисол намудошон, ҳар чизе ки ба шумо маъқулай ҳаст. ана ин намудора бинед чӣ хушрӯванд. 850 1000 калонтаракош ҳамихел нарх дорад. бисёрам моделҳои хушрӯ интихоби васеъ омадагиай. шумо метавонед ки бемалол омада бинед, тамошо кунед ва ҷое ки ба шумо маъқул аст аз он ҷо харидорӣ кунед. ҳамин тарафи аз якум дарвозаи корвон сар шида тарафи обтовӣ то анамин якум то корвон ситира хеле зиёд ай анамин фурӯши коляскаву калибелу дигару гавораву дигару чизо. шумо метавонед омада тамошо кунед дӯстони азиз, ҳар як магазиноша нархоша бинед, вай кунед ба якдигараш муқоиса кунед куҷое ки арзон ғалта шумода баъдан метавонед ки харидорӣ намоед. азиз дӯстони азиз, хостам ба шумо анамин вайёра нишон диҳам, кроватиков калибелора нишон диҳам. анами теди вайш материалаш глянцай бинед чӣ хел хушрӯ. нархошон 2200 1800. аз ҳама анамин кроватики арзонаш 1100 сум 1200 сомонай. анамин намудо баъзеош материалошон туркия дӯстони азиз, барои авай камакак нархаш қиматтарай. ира бо мешава снимат кунӣ ҳамчун кровати калон мешава. баъди кӯдак калон шидан метавонӣ ки анамин манеша снимат кунӣ ай боло гирик шуда поёнаш ҳам хел кроват мемона. як дивани вай мешава. барои наврасо бо як дивани дига мешава. ина ин намудоша бинед туру ва ё шакати ҳастай. кадомеша шумо ба шкаф бигиред 2500 меғалта. امسال نمیش 2500 سومون میغالتا 2700 میغالتا وایش نرخش اگر شما کامپلکت گیرید. از دیگر هم دوشم استای ما یک تا یک نشون میتم. انا مثال اینا یورا بینید 1300 سم 1500 سم. انا مین وای خولیش کالیبل خولیش بینید هم شکاف داره هم بالوش منیج خشرو داره. بعد پایانش میتونه که دیوان شوه آینده ده وقتی که بلوشه شما جدا کنید. اینا گلانسوی است 1800 سم 2200 سم. کراواتیکو ایوایوشم شفانیروشم جداگونه میفروشن 1200 سم 800 سم 700 سم. با فکرم که تا از 450 سومون نره تا 1800 سم و هم خیلی وای میشوه آغاز میشوه. نبینید 450 750 500 دانم خیلی نرخ داره. انمی شکافای توقش کالیبلوشا گفتم 1200 سم 1500 1800 دانم خیلی نرخ داره کالیبلوش. یک جایی که گیره 2500 میغالتا. خلاصه بینید چه انتخابی وسیع هستی برای فرزندانی ما. خیلی زیبا
сифатошонам хубан. Шкафчикошонам бинед чӣ хушрӯан. марҳамат. иҷа ҳам ранга дора, ҳам мисол метавонед ки анамхе рангои вай гиред. коричневию, серию, ҳам хеле чизо. хадуноко ҳастай дӯстони азиз. хадуноко нархошон аз 160 сомон сар мешавад то 450-500 сомона. марҳамат ваёш 150 сомаш и одди шай ба 450 сомона ва 500 сомонаш и ҳам чӣ мешава? ҳам кресла качалка мешава, ҳам коляска мешава, ҳам хадунок. хулоса тамошо кунед дӯстони азиз. ба касе ки лозим бошад ваёша гап задум, ҷоша гап задум ки анами тарафи обтовида аз якум дарвозаи вай сар меша то аз якум дарвозаи элегант сар чида то анамин корвон ситира ҳаст. анам хеле чизора мефурӯшанд, чизои кӯдакона. хулоса ҳами хеле дӯстони азиз